ассалому алайкум бачако, ҳама каса хубен, тинҷен саломатӣ хубай, вақтотон хушай. Ирӯз 11 феврали соли 2024 1000 рубл 121 сомонияй. Тамошо кунед бачаҳо, ирӯза навор бениҳоят навори ҷолиб, фақат Opel хечибекҳо ҳастанд. 12 та 13 та хечибекҳои фасон баҳри шумо мондагем. Тамошо кунед. бовар дорем ҳамин навор имрӯзаи ма айбайни ҳамин 12-13 та хечибек 7-8 савдо мешавад иншоаллоҳ. برای реклама карда имо ватсап муроҷиат кунед. Opel хечибек дорем. Зуроша, Шаҳр Душанбе, Кулоб, Бохтар, Ёвон, Ҳисор, Ваҳдат. хулоса беҳтариноан караванам дорем бари шумо. ҳамин наворда ҳозир лайк бизанед, дар канал подписатсия кунед. качествара баланд карда дар комментария нависед аз кадом маркаи мошино дар навори баъдан пешниҳод бикунем. мо аз рӯи комментария навор мекунем. ин хоҳиши подписчикҳо буд, ба ҳамон хотир навор кардем мо хечибекҳоро. Ака подписатсия кунен, лайказия кунен, зангулара висе кунен, навори чоткара қабул мекунен. Ана ака навора сар мекунем. мегзанем ба якум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F, ноҳияи Ёвон, нархаш 43000 сомонӣ, бензин холӣ, мотораш 1.6, коробкаш механика. як бор дига нигоҳ кунем бачаҳо. Opel Astra F дар ноҳияи Ёвон қарор дорад. нархаш 43000 сом мега. зӯшориш бензини холӣ, мотораш 1.6, коробкаш механика. солаш 97. мошинча губкават кардаги, балонош танҷибат, краскаш хушроҳакай. ин ҳамин мошин, ин ҳамин ҳолат, ин ҳамин састаяни. метавонед рақамҳои WhatsApp да занг бизанед барои бахаренаш. мотораш нав кардагай, чашкаҳош варид надорад. мошинча пустаги гуфтаги нестам, қайд кардаги нестам бачаҳо. у тарафша нашоти нарх навош занг бизанед, маслиҳат мекунен. 43000 мега бо савдо ҳам мешавад. اعلان دیگم Opel Zafira мешавад. دوستان عزیز، کسانی که Zafira خواهش کردن، راستین همین نوار خدم ویدیو کامیرا، این هم ماشین خدم نوار کردیم، کمتر گذراندیم، خیلی تست کردیم شد. سالش 2009 در ناحیه وسیع قرار دارد. بنزین خالی، коробкаш механика، пробегаш 464388 км. балону нав 100 км 8 литр аз худ дорад, задагӣ пусидагӣ надорад. нестай 75000 мега бо савдо ҳам мешавад. рақамҳои мегафон, вавилон, WhatsApp ҳамаш кор мекунад. занг бизан, маслиҳат бикӣ браҷон. рости ҳамин мошинчада расход кардагай камбеш тозай без камбуди якамо Россия ракай. мақсад мега каси нест ки мошина ҳай кина. ба ҳамон хотир 75 мега бо савдо ҳам мешавад. расчоди 68-69000 гирифта занг назанем бачаҳо. хеле одамо занг назанем. хулоса гап конкретни мардак бошен, занг бизанен, муомилаи конкретни дора. мошинча тоза берасход. мегзарем ба сеи мошини фурӯшӣ. боз як дона Opel хечибек дар кузифи Astra F мегаша. Opel Astra F дар кузифи хечибек дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. солаша 95 меган. ин ҳамин мошинча 30500 сум нарх. агар сум медоштим бародаро, ҳозир хадам мехаридимашда. 30500 сум гази бензин сӯзишворӣ. мотор 1.6, коробкаш механика. печкаш зурибат, хоб магнитола зур, блютуз дора, люк дора, панорама дора. мошинча хулоса зур. антифриз, салон кожа, салон тоза, сентр замок. хулоса дига чӣ тавонем мехӯра бародарад. 3500 бо савдо дора. метавонем занг бизанем ҳозир барои бахаринаш. краска шозакай, балонош балонои кори. мотор коробка хадавой созай, ҳолати кори. хулоса гап у тарафа занг мезанем, маслиҳат мекунен. рости бачаҳо, як саволтон бутам. ҳамин навораи мо шумода маъқул боша, агар дар комментария рақами 5 бизанеда, савдотиви ба пеш беҳтарин мешавад. рӯзӣ ме ҳаматон раҳмат ба ҳаматон бачаҳо. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. трактор T28. ира бачаҳо рӯӣ кардан, хоҳиш кардан ки савдо бояд шавад. ба ҳамон хотир дар байни хечибекҳо мондаем шад. касоне ки мехара марамат, касоне ки намехара метавонед рӯӣ кунед. бачаҳое ки трактор хастан онда барса. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. шаҳри Бохтар. хоб 60000 сомон. пресс-подборчик дорад. хулоса якчанд чиш комплект ҳамроҳи хчай. метавонед ҳамаша бо нархи 60000 сом бихарен. телефонаша мондем. ҳамин рақамҳои 4072 занг бизанен, муомила кунен. пресс-подборчик дорад. хоб трактор худаш комплект. хулоса якчанд намудшхатияй. занг зара маслиҳат бикунен.
мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Саньёнг Истана меган мошина, шаҳри Душанбе, 35,000 сомон нарх, солиш 98 ай. Мотор 2.9 механика. Инами мошин, инами ҳолат, инами состояние. рақамҳои WhatsApp, телефонои даст занг бизанен, бо агар маъқултон боша, агар суратҳои иловагӣ чороитон мекунад, тамошо мекунен. шаҳри Душанбеда қарор дорад хулоса. солиш 98. Дизел, ҳуҷҷати 6 моҳа дорад. дар ҳолати хубай, коробка ходовой созай, балоно 90%, варианти алиши дорад. мошинои майда боша алиш мекунем меган. у тарафша бачаку метавонед занг бизанед, маслиҳат бикунед. нашоти нархи навош гапзанон кунем. бародари азиз, 35,000 мега бо савдо мешавад. акамон хоҳиш кардан ки срочно фурӯшай метавонем бихарен, наметавонен навора дастгирӣ кунем, падилиса кунен, автоматик савдо мешавад. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. бовар мекунед, ҳамин навори имрӯза фақат хечибеко шидан, ҳамин Astra F да. просто ҳамин дастгирӣ бисёр кишид, бачаҳо хоҳиш ки кардан, мо навор кардем, навори имрӯзара пиррапони Astra F мондем. метавонен дар комментария нависен, аз кадом маркаи мошин зиёдтар хоҳиш кунанд бачаҳо, мо ҳамонро навор мекунем. агар ҳамин дар навори баъдина полни Nexi боша, агар Nexi мезанем бачаҳо, медонед. ноҳияи восида қарор дорад, солиш 97, гази бензин, 1.6 моторш, механика, 34,500 нарх. хоб баъдан рақамҳои WhatsApp занг мезанем, маслиҳат мекунен. мошин 100% мега, мешини ҳай мекунӣ, ягон камбуд надорад. краскаш тоза, ходовои нав, 4 диска балони пачка фасон ихшоракай. дигар чӣ тон мефора? кузов универсал, дар кузови караван, у тарафша занг бизан, маслиҳат бика, бира бихараш ҳозӣ. зурайда хулоса. бачаи азиз, дар ҳамин навори ма ҳозир лайк биза ки дер накунӣ шеринар. лайкамон подписатсия ки зангулаш авасека ки ҳамин навор вақте кардам хабардор мешад. барои реклама кардан имо WhatsApp муроҷиат бикунен. мошин, замин, хона, квартира чизе дорем, бачаҳо рекламаш мекунем. ҳаракат мекунем ки савдо ка битем. навори баъднамо хона мешавад. ирӯз бахшад мошин шид, пага пони навори мо хона мешавад. я тамошо кунем да ҳамин ярӯз пас хона мошин беҳтарин наворо мекунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аста ки солиш 97. кузов хечибек. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. мошинча тоза, балонош тоза зур, краска тоза, 45,000 сум нарх. дар Душанбе гаштаги мошинча Astra F харо марамат кунем. моторш 1.6 механикай. рақамо транзит. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. тонировка то моҳи августа дорад. кондитсионер, люк, сентрузамок, беҳуда занг наза, конкретни мардак боши занг за, мо маслиҳат мекунем, ягон сум ин тараф мехавем. нашоти нархи навош. дил биё қанд бихӯ мега. лайк чандма монди шернар, даст бардода бинавис ки аму лайкама мондам. ҳаракат кунем бачаҳо, пабрат ки ҳамин навора дастгирӣ кунен. ҳамин дастгирии шумо мо мардуми тоҷик гуфта навор мекунем. мо ҳам мешавад ба забони ӯзбекӣ қазоқӣ гапзанем, чунки моро бачаҳои тоҷикии худмон тамошо мекунад. хушбаҳоли ҳаматон далши навора бо диққат тамошо кунед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F, боз инами краска, инами мошинча, нигоҳ кунед чӣ хел чотка сурат гирифторӣ кардаган. солиш 97 ай, 91, 92 нест шеринар. шаҳри Душанбеда қарор дорад, 28,000 сум мега, бо савдо ҳам дорад. хоб агар имкон мешид амира видео мекамаш мо нишон медем, неки роӣ кардаган. моторш 1.6 механика, Astra F, кузов хечибек. рақамҳои телефонам мондагем 37 занг зада бихаренаш. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор коробка 100%, ходовои нав, 4 балон нав, электропакет, газу бензин кор мекунанд. документош буд шидагиай, мутаассифона ки документ надорад. савдо дар пеши мошин дар шаҳри Душанбе. хай бо занг биза бихараш. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. боз як дона Opel Astra F ҳастае ки дар кузови хечибек. солиш 97, краска тоза. аму территорияи панҷакен меренда, амуҷа мерен мехаренша мошина. 33,500 мега, 33,500 сомонӣ. 5 сум рапулиш мошироинар. бензин, газ. моторш 1.4 механика. инами салоншай
салоншаку кожа нест, хай сӯза хулоса. беҳтар мошини беҳтарин мега рақамҳои 5007 телефоношон мақсад кор мекунад, занг мезанед, мехаренша дар боло барои реклама имо WhatsApp мондагӣ муроҷиат кунед. агар ҳамин касоне ки мо дар мақсад мошин роӣ мекунем, хона роӣ мекунем, телефона баракӣ бигирем бачаҳо, суратҳои качес бенифартоен, агар видео кунем бо зури бад мешавад. хулоса ҳамин ба навор ба видео ҳам зури бад мешавад, ҳамун тамошобинён кайф мекунад. чон мегзарем ба даҳум, Opel Astra F фурӯшӣ. ака нигоҳ ки хечбека бародарҷон. хечбек солиш 96, ноҳияи шаҳри нав, 36000 сум нарх, бензини газ сӯзишворӣ. абиё моториш 1.6 литр. инами мошинчаи бачако, коробкаш механика, телефоноша мондем, занг мезанед, мехаренша, состояниш тенҷай, камбудӣ нестай. срочно бо нархи 36000 сомонӣ. рости ҳамин савдо шидани ҳамин мошино сабабаш асосан аввалаш худованд, баъдан шумо мешавед, бачаҳое ки моро тамошо кардесен. мақсад шумо ки нахарен, ҳамин навор падилиста шавагар ё ки лента даброя, ҳамин топ даброя, ҳастан нафаре ки мақсад хечбехар ҳастанд, унода мераса навор. барои бояд чико кунед шумо? Фақат дастгирӣ. ҳамин наворро лайк мезанед, дар комментария савдотиби ба пеш менесен, рақами 5 мезанен. иншоалло навор топ да мерава. ҳамин акаҳо иншоалло савдо мекунанд, бо шумо да як кори савоб мешавад. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дар кузуфи караван универсал, солиш 96. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 37000 мега. барои савдо кардан хуб, такси беҳад удобни, газ бензин сӯзишвориш, балоно тоза, дискҳои зур задагӣ, мотори 1.6, коробкаш механика, 102 микрорайонда қарор дорад ҳамин Astra F. рақамҳои телефонаш ҳам ҳастад, занг мезанӣ, маслиҳат мекунӣ. мотор, коробка ходовой, состояние тенҷ, краска тоза, задагӣ пӯстагиша қайд кардагӣ нестанд, варианти айша гуфтагӣ нестанд. метавонед занг зад пурсенша. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дар кузов седан, бародар азиз. солиш 92, дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ қарор дорад. мо дар аблошкаи видео мо мондем ку аз 12000 сум сар мешавад мошино. ягон ҷои фанду фиреб нест бачаҳо. ҳамин 12000 кисаша ҳамиш 12000 мешавад, далши аз 12000 то 50000 мошин навор кардагем мо. ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ да қарор дорад. 12000 сум нарх, бензини газ, моториш 1.6, коробкаш механика. телефона мондем, занг зада мехаренша, краскаш соз. мошин созай бародаро. мотор моделай мега, муомила ҳам дора. камбеш савдо мекунем, нашоти нарх навош гап мезанем, мегам бо ҳозираша 12000 сум мега, бо савдо ҳам мешавад. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ, бародар азиз. Opel Astra F ҳастае ки боз солиш 96 дар кузуфи хечбек. мошин дар шаҳри Турсузода Регарда қарор дорад. нарша мега 35000 сомон, бо савдо ҳам мешавад. рақамош транзит, краска тоза, Opel айсад инакни камрасходае, короче, бензини холӣ, моториш 1.6, 35000 мега, бо коробкаш механика. рақамҳои телефон ҳамин хулоса 1.8 ёхи 96 ахирша, занг мезанӣ, маслиҳат мекунӣ. краска нав задагӣ, хуб, ходовои нав кардагӣ, 4 балон нави пачка, чашкаҳош валид надора, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дар документш мега 94 сола, не ки 96 кардагиаша. касоне ки харидори аниқ ҳастен, занг мезанем, бо камбеш савдо ҳам мекунем. 35000 мега, бо савдо мешавад бачаҳо. бародаро азиз, агар дар шумо хона, мошин, замин, квартира боша, агар рӯиш кунед, мо дар имо WhatsApp дар боло мандагием, рекламаш мекунем, дар савдо мебинем бачаҳо.
ماشین 14 تماشا کنین شیروی نر. اوپل استرا اف سالش 98 42,000 سوم نرخ در شهر کلوب قرار دارد. گاز بنزین سوزشوریش موتورش 1.6 کاروکش مکانیکا. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. موتور 1.6 16 کاتک. 10 ماه حجت سالانه. تنیروفکش تمام شدگی، زدگی پوسیدگی نداره. خب دنیوش ساز خریدار انیق باشه با معامله هم میکنیم. 42,000 مگه شهر کلوب ده قرار داره. نفرایی که خریدار انیق هستین همون نفر رو زنگ بزنین. نشوتی نرخ نماش گپ زنین با کمبش سودا هم میشود. عزیز بنزینی گاز خلاصه. خریدار انیق باشه مگه معامله ساز هم داره. بهوده زنگ نداره برادر عزیز. سسیانش خلاصه تنج بعدش سالش 98 گفتگی کمبش با سودا هم میشود برادر عزیز. بچه‌ها همین نوارد هوزی подписаться کنین، لایک بزنید، زنگوله زد کنین، در امو کامنتر نویسین از کدام مارک ماشین معقوله و پیشنهادتون میکنیم. خیلی تو نوار به نختون کنیم بچه‌ها عزیز.